Ассалому алейкум, дустон, хушомадем ба шабакаи мо. Инак, дустон, чанд дақиқа пеш дар турнир UFC Fight Night ду варзгари машҳури тоҷик, Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров аввалин муҳорибаҳои худро гузарониданд. Ва дар ин навор мо барои шумо абзори муҳорибаҳои онҳоро омода кардем. Ва дар охири навор мегӯем, ки дар куҷо муҳорибаҳои пурраро тамошо карда метавонен. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен. Мо боша оғоз мекунем. Дороҳое, ки айни замон шумо дида истодаин, дороҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред, ки ҳамаи ин дороҳоро бо нархи арзон дастрас кунен. Дороҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои риши мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дарӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро харидорӣ кунен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна шумо ҳам дороҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунен. Аввал ба октагони UFC варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов баромад, ки ӯро муҳориба дар вазни сабук зидди варзигари австралӣ Джейми Малларки интизор буд. Ногуфта намонад, ки Муҳаммад Наимов ин муҳорибаро дар муддати хеле кӯтоҳ қабул карда Гурам Кутаталадзеро иваз кард. Рақиби ӯ Джейми Малларки бошад ҷангвари пуртаҷрубаи хеле хатарнок буд, ки ҳамаи мутахассисон ба ғалабаи ӯ боварӣ доштанд. Ҳозир бошад биён мебинем, ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом расид. Якум раунд оғоз шуд. Ҷангвару муҳорибаро хеле фаъолона сар карданд ва ба якдигар зарбаҳои хеле сахт мезаданд. Джейми чанд маротиба хост, ки Муҳаммадро ба замин афтона, аммо Наимов ба ӯ чунин имкониятро надод ва қариб ки тамоми якум раунд дар стойка гузашт ва Муҳаммад дар стойка худро хеле хуб нишон медод. Аммо ба ҳар ҳол, Малларки якум рақам кор мекард ва ӯ каме бартарӣ дошт. Аз ҳамин сабаб якум раунд ба фоидаи ӯ ба анҷом расид. Дуюм раунд оғоз шуд ва онҳо боз фаъолона кор карданро оғоз карданд. Ба якдигар зарбаҳои хеле сахт мезаданд ва маълум буд, ки Малларки нокаут меҷӯяд. Дар мобайни дуюм раунд Муҳаммад ба рақиб зарбаи хеле сахт зад ва рақиб дарҳол ба гӯштин гузашт ва Муҳаммадро ба замин афтонд. Аммо дар замин ягон кор карда натавонист ва Муҳаммад дарҳол ба пой хест. Баъди якчанд сония Муҳаммад бо як зарбаи сахти тоҷики Малларкиро ба нокдаун равон кард ва баъд дар замин якчанд зарбаи дигар илова кард, то ин ки довар муҳорибаро манъ куна. Ҳамин гуна Муҳаммад Наимов дар дебюти худ дар ташкилоти UFC дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда ҳамаро ба ҳайрат овард. Мо Муҳаммад, даста ва ҳамаи мухлисони тоҷикро табрик мекунем. Беҳтарин дебют, беҳтарин муҳориба, беҳтарин нокаут. Ҳозир боша мегузарем ба муҳорибаи Муин Ғафуров зидди Ҷон Кастанеда. Муҳорибаи Муин Ғафуров зидди Ҷон Кастанеда дар вазни 61 кг баргузор гардид ва аз 3 раунд иборат буд. Бояд қайд кард, ки Муин ҳам ба монанди Муҳаммад муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кард. Аммо ба ин нигоҳ нокарда, бисёриҳо ба ғалабаи Муин боварӣ доштанд ва муҳорибаи онҳо тамоми 3 раунд идома дод. Дар охири якум раунд Кастанеда Муинро ба нокдаун равон кард ва қариб буд, ки муҳорибаро ба анҷом расонад. Аммо Муин худро барқарор карда тавонист, аммо якум раундро аз даст дод. Дар дуюм раунд Муин хубтар ба назар мерасид, аммо дар мобайни раунд ӯ бо сари худ ба рақиб зарба зад, ки довар аз Муин як балро кам кард ва аз рӯ як бали кам карда маълум набуд, ки дуюм раундро кӣ гирифт. Сеюм раунд оғоз шуд ва ҷангваро қариб ки баробар буданд, аммо дар охири раунд Ҷон Кастанеда Муинро ду маротиба ба замин афтонд ва ин чиз ба ӯ ғалаба овард. Ҳамин тариқ Ҷон Кастанеда дар муҳориба зидди Муин Ғафуров бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. Мо ба Муин гуфтанем, ки рӯафтода нашав, бародар. Ҳамаш дар пеш аст. Ту дар муддати кӯтоҳ баромада чунин муҳорибаи дурахшон нишон додӣ ва мо бо шумо мефахрем. Дӯстон, муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссылкаи телеграм дар описание ва дар якум комментарий закрепид шуда. Дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем.